салом арз мекунем ба кулли бинандагони шабакаи садои умед. дар ҷаҳони муосир ҳар инсон ба мушкилот ва фишорҳои равонӣ рӯбарӯ мегардад. ҳолатҳое ба миён меояд ки барои дарк ва ҳал кардани инҳо бидуни кӯмак мушкил мегардад. мо барномае омода кардем бо номи равондармон. шумо метавонед аз ин барнома ҳалли мушкилоти худро дарёфт кунед. равондармон на танҳо як барнома, як муҳите аст ки ҳар шахс метавонад мушкилоти худро дар он ҷо баён кунад ва маслиҳате гирад. бо умеди он ки ин барнома ба ҳар як шахс кӯмаки худро мерасонад, мо сайр мекунем ки барои рушди маънавии ҷомеа талоши худро, кӯмаки худро расонем. бинандагони азиз, як рӯзноманигори радио бо номи Муҳаммад Сахӣ чанд рӯз пеш ба мо муроҷиат кард ки умедҷон тӯли 3 моҳи охир муроҷиатҳо зиёд шуда истодааст. зиёда аз 100 нома шудааст бо номи шумо. мо як барномае дорем бо номи ҳамроз ва равондармон. талаб доранд ки ҳамин барнома дар шабакаи шумо нашр шавад. шумо чӣ мегӯед? дар он ҷо мардум мушкилоти худро пешниҳод мекунад ва хоҳиш карданд ки маслиҳате аз мо бигиранд. ва ман дар ин ҷо миннатдории худро ба он шахсоне мерасонам ки дар ҳалли мушкилоти худ моро интихоб карданд ва аз мо маслиҳат хостанд бипурсанд. хуб, хулоса як ду қиссаашро кӯтоҳак ман дар ин ҷо баён мекунам. гуфт як мард муроҷиат кард ва номааш дар дастам аст, як соҳибкор. мард мегӯяд ки ман азобу ранҷи зиёдеро кашидам, муҳоҷиратиро дидам. акнун як соҳибкори пешқадам ҳастам ва хостам ки оила барпо кунам. ба як духтаре ошиқ шудам ки ӯ як роҳрӯ буд. роҳҳои Душанберо тоза мекарду, гул мешинон. ман ба ҳамон шахс ошиқ шудам. 1 сол мо ошиқӣ кардем. вақте хонадонам онро ба хостгорӣ равон кардем, ин духтар хоҳари аслии худам будааст. хуб, дӯстони азиз, ман як чизро ба шумо тавсия додани ҳастам. аз ҳамин чиз ман худам истифода бурдам. ин барои шахсоне ки хунук гирифтагӣ доранд, простата доранд, тез пешоб мекунанд, барои давомнокии ҳамхобагӣ, барои геморрой, ҳатто шахсоне ки геморройашон кӯҳна шудагӣ бошад, бисёр муфид аст. бовар кунед дӯстони азиз, ҳатто занҳо метавонанд аз ҳамин чиз истифода баранд. барои миёма, киста, дарди бачадон, хунук гирифтагӣ як доруе ҳаст ки бовар кунед бетариф зеби тариф аст. як бор шумо аз ҳамин харидорӣ кунед, натиҷаша бибинед, баъдан дар ҳаққи мо дуо мекунем. пайғамбари ислом дуруд бар ӯ ва олаш мефармояд: ҳаҷи умра то умраи дигар кафорати гуноҳон мегардад ва ҳаҷи қабул гардида подошаш ҷуз ҷаннат дигар чизе нест. шумо орзуи хонаи худоро доред? ширкати Замзам шуморо бо роҳатии комил ва нархҳои мувофиқ ба ҳаҷи умра мебаранд. виза, чипта ва меҳмонхона, роҳбарати бо таҷриба, хизматрасонии бо сифат, сафарҳои инфиродӣ ва гурӯҳӣ. ҳола тамос гиред ва сафари муқаддаси худро фармоиш диҳед. сафарҳо аз Русия, Тоҷикистон ва Ӯзбекистон. маълумоти бештарро шумо метавонед аз рақамҳое ки дар рӯи навор аст дастрас намоед. агар шумо аз номи дӯстатон Садои умед муроҷиат кардед, ҳатман ба шумо тахфиф карда ва хизмати хуб мерасонанд. дар кӯдакӣ ҷудо шуда буданд. духтар бо модар рафтааст, писар бо падар мондааст. хулоса хоҳарамро ба шавҳар додем. ман то ҳол азоб ранҷ мекашам ки ман чӣ кор кунам дигар. ин тӯли 1 соли ошиқӣ дамуд, мақсад оғӯш гирифтему, буса кардему ва хай дигар шояд корҳое бошад. ҳалли ҳаминро аз мо хостанд ки маслиҳат гиранд. дуюм як духтараке ки бо номашро фаромӯш кардам ростӣ, таваллудаш 1998 аз шаҳри Ҳисор будааст. зиёда аз 5 сол дар радио муроҷиат мекардааст ки ҳамин ҳаёти мара, қиссаи маро ба Садои умед пешниҳод кунеду ва маслиҳате барои мо диҳанд. баъзе қиссаҳое ҳаст ки бисёр дарднок аст, бовар кунед дӯстони азиз. ва ман гуфтам ки бозам миннатдор ҳастам ки дар ҳалли мушкилоти худ моро интихоб кардед. ва ман ҳамин барномаро ба хотири ҳамон шахсоне ки муроҷиат кардестиам ба радиои ватан бошад ва дигар радиоҳо, ба ин бародари мо Муҳаммад Сахӣ, мо ҳаракат мекунем ки ҳамин барномаро дар шабакаи ютубӣ ва инстаграми худ баҳри шумо пешниҳод кунем. ва шумо чӣ мушкилоте ки доред, шумо метавонед дар зери комментария нависед. мо бо ин дӯсти худ Муҳаммад Сахӣ ё ин ки бо дигар дӯстони худ ҳатман ҳалли мушкилоти шуморо ёфта
و نوار گرفته به همگی شما میرسانم. شاید مشکلات شما مشکلات صدها نفر دیگر باشد. خب در امان خدا تا برنامه آینده.